Инак дар челленҷи имрӯза мо ударзанӣ челлендж мекунем. Касе болотар мезанад мақоми аввал 50 сомон ва як чебуреки 45 сантиметра ва мақоми дуюм, яъне ки дута 27 сантиметра чебурек ва мақоми сеюм як чебуреки 27 сантиметра ва 20 сомон пул. Акай Раҳмуддин, донишгоҳи тиҷоратии Тоҷикистон. Абдураҳимов Сорбон аз мактаби 48 ноҳияи Шоҳмансур, аз донишгоҳи технологияи Тоҷикистон. Холзода Файзиддин аз коллеҷи техникӣ. Юнусов Амрулло, ина Файзиддинҷон аз донишгоҳи технологӣ. Файзиддинҷон, марҳамат, якум удар, кнопкаро буҷиқ аввалан. Файзиддин аз донишгоҳи технологӣ. Вау, 285 гӯя ман мешадам. Файзиддин будем? Файзиддинҷон 286 задан. Шумо аз донишгоҳи тиҷоратии Тоҷикистон. Номатон? Раҳмуддинҷон, марҳамат. О, Раҳмуддин, Раҳмуддинҷон ба фикри ман рафт 740. Раҳмуддинҷон, офарин, хандо табуза акаҷон. Бо шумо марҳамат. Ному чи? Амрулло. Амрулло аз коллеҷи техникӣ, аз коллеҷи техникӣ, марҳамат. Давай. Ва пеш. О, 532, 33 мешавад. Ох, если бы ты знал, о чем сейчас. Офарин, офарин. Шумо аз мактаби 48 ноҳияи Шоҳмансур. Номатон? Сорбон. Сорбонҷон, марҳамат. Ва 100% ба фикрам як мақоми ҷои мақоми аввалро ҳамин кас мегирад. 756, 58. Офарин, офарин. Ҳеҷ ка намондааст. Ана ята мара съёмка кун, ма ята бизанам. Давай, ята фурод акаҷон. Пеш ба вақт, да? Аввал мара, баъд иҷа. Ба пеш. Кани чанд задем? Якум ҷора кудум мегирам чи? Гирифтем, а? Офарин, офарин, бояд челлендж. Ба шумо муваффақият. Мақсади ман фақат хандаи кӯдакон аст ва хушҳолии ҳамаи шаҳрвандои Ҷумҳурии Тоҷикистон. Подписаться кунед ва челленҷҳои ояндаро аз ёд набурорен. Ва ҳозир мо хати бачаҳо мерем. Чӣ хеле ки гуфтем, чебуреки ваъдадодагии Дошанфудро мерем мечашем. Ба шумо муваффақият. Сорбонҷон мақоми аввалро гирифт. Мо гуфтем мақоми аввал 50 сомон. 1, 2, 3, 4, 5. Марҳамат ба шумо Сорбонҷон, мактаби 48. Саломат бошед. Ва ҷои дуюмро гуфтем 30 сомон. Бале, 30 сомон гуфтем. Ака номо? Раҳмуддинҷон. 1, 2, 3, 4. Хай, ина биё 40 сомон, 30 сом гуфта будем, 40 сом. Ва мақоми сеюмро мо 20 сомон гуфтем, вале 30 сомон метем. Номо чи? Амруллоҷон, марҳамат. Ба шумо муваффақият. Ва бо ин кас мақоми чорумро гирифтан Файзиддинҷон. Майли, хай шумо 30 сом, ина 20 сомон. Бо болои ҳамин бо ина 20 дига акаҷон, тани шумо, шумо саломат бошед ҳамеша. Ба шумо муваффақият. Мо чебурек хӯрӣ меравем. Я дӯстон, бо шогирдо ба пеш рафта истодаем ба сӯи чебурекхона. Дӯстони азиз, инак мо омадем ба ҷои Дошанфуд, ки ваъда дода буданд, ки чебурекҳои 45 сантиметра ба ғолибони челленҷи навбатӣ тӯҳфа медиҳад. Инак медароем ва аз чебурекҳо таомул мекунем. Ба шумо саломатӣ. Ана, ассалому алайкум. Ана чебурекҳои ғолибони мо омаданд. Дута 27 сантиметра ва дутаи дига хайи 27 барои ҷои мақоми сеюм. Ва нигоҳ кунед дӯстони азиз, 45 сантиметра, 45 сантиметра чебурек барои ғолиби ин челлендж. Исми шарифи шумо? Сорбон. Сорбонҷон, 45 сантиметр. Нигоҳ кунед, чӣ ранги чапотии момагӣ. Офарин, офарин, офарин. Мақоми аввал, мақоми дуюм, дуюм ва мақоми сеюм. Ба ҳамаи шумо муваффақият, дӯстони азиз. Шумо розиед, дӯстони азиз? Тоҷикистон, офарин. Ягонта дуруд намебинем. О, молодец. Ин қадар буда реально. 45 сантиметр. Якум чебурек дар Тоҷикистон, ки ин қадара. Дошан фуд. Дошан. Дошан хеле нуқтаи зебо аст, хеле ором аст ва бо лаззат чебурекҳо ва мантую ва лингҳои мурғам дорад. Мо ба бародарон хайрхуш мекунем ва ман аз паси кори бори худам ва ино ба иштиҳои том орзу дорам. Саломат бошед, дӯстон, ба шумо муваффақият, худо нигаҳбонтон, бародар. Саломат. Ман аз Дошанфуд баромадам. Бачаҳоро ҳамашро бо таоме, ки тӯҳфа дода буданд Дошанфуд, таъмин кардем ва ба ҳамаи шумо муваффақият, саломат бошед. Дошан, ноҳияи Шоҳмансур.